айни замон Эндрик яке аз ояндадортарин бозингарони ҷавон ба ҳисоб меравад. ӯ ҳанӯз дар синни 16-солагӣ шартномаи пешакӣ бо Реал Мадрид ба имзо расонид. ҳамлагари бразилиягӣ ҳамоно ҳунари футболиашро рушд дода истодааст. баъди ҳунарнамоии зебои охиринаш буд ки мухлисон аз қиссаи романтикии ӯ огаҳӣ пайдо карданд. дар бозии муқобили мунтахаби Испания ки бо мусовӣ ҷамъбаст шуд, ҳамлагари бразилиягӣ диққати ҳамагонро баъди бозӣ ба худ ҷалб сохт. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. ин рӯйдод дарҳол байни мухлисон паҳн шуда шарҳи зиёдеро ҷамъ овард. савол мешавад ки дӯстдухтари Эндрик кӣ аст? чун ҳунари футболии Эндрик рӯз то рӯз бо суръат дар ҳоли рушд аст, ҳаёти берун аз майдониаш ҳам ҳамин вазъро дорад. ӯ бо Габриэл Миранда муносибати ишқӣ пайдо кардааст. Габриэл модели муд буда дар шабакаҳои иҷтимоӣ шӯҳрати калон касб кардааст. ӯ аз ситораи ҷавони нави Реал 3 сол калон буда бори нахуст ҳарду ноябри соли 2023 буд ки акси якҷояашонро пост карданд. баъдан наворе ҳам буд ки дар вақти гирифтани интервю Габриэл Эндрикро ҳамроҳӣ мекард ва қадам ба қадам наздикӣ пайдо карданд. моҳи декабри соли гузашта бошад, онҳо муносибати пинҳонашонро ба ҳамагон эълон карданд. барои имрӯз ҳамин қадараш кофӣ аст. ҳатман обуна шав ва дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимон. хайр дӯстон.